Райн 104. салом алейкум мегум модари меҳрубон, салом алейкум мегум падари дилу ҷон, саломи гарми май тарафи ғариби, ғидо хоҳам меём ягон рӯз ба қариби. очама ёд кардам нони чакдони тара, як минута хандаи сари дастархони тара, мехонда барам боши сармадару хушид моном, ҳама хехоҳум барадам мӯи сафеди ҷоном. шумо ку зиғ нашен бачад имрӯз ғарибай, агар ман дурам бошум омадану қарибай. баги биё чакелини мегуфтагита, мефорам дар рӯзи ту ёд бинам хизандита. ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби, ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби. ман имрӯз ғарибам дурай бародарон, ман имрӯз ғарибам дурай тоҷикистон, ман имрӯз ғарибам дурай хоки ватан, ман имрӯз ғарибам барои номусу нам. кадоме ки ғарибай ғаму ғусса дур шава, медонум рафтагие ки зиндагӣ зур шава. дарахтон дуо доранд тамоми оилатон, соқу саломат бихезем биен хонатон. ҳози марада хона интизораи модарам, ба умеди бачам ҳози медояй дарам. неки зиғ наша оча ҷому қана мондай, репи ғарибира райн барои мора хондай. ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби, ман меомай ғариби, оча ҷон ба қариби, ман меомай ғариби, дар дили ма қариби. Производство студии Баха Продакшн.